салом дӯстон, имрӯз мо бо шумо коди Wi-Fi-ро меёбем, яъне ки пароли Wi-Fi-ро меёбем. Хоб, мисол ҳамин хел мешавад, ки мо дар ягон Wi-Fi подключи шидагӣ будем ва нохост забл парол кардем ва вақти дуюмбора даромадан ба вай ба мо код мепурсад. Аммо мо кодро дар ёд надорем. Яъне мо як бор подключи шудем, кодро задем ва дуюмбора вақти подключи шудан ба мо код мепурсад, мо кодро намедонем. Хоб, ҳозир мо ҳамин мушкилиро, роҳи ҳалашро меёбем. Дар аввал ба мо дар кор мешавад тугмаи Windows R, яъне ки мо ҳамин тугмаҳоро зер мекунем ва дар ин ҷо мо cmd менависем, командная строка. Хоб, дохил мешавем ва дар командная строка мо ҳамин командаҳоро менависем. Якум команда ин net lan show profile менависем ҳамин командаро, баъдан энтерро зер мекунем ва ба мо ҳамон рӯйхати Wi-Fi ҳоеро медиҳад, ки то ба имрӯз ноутбуки мо ба вай подключа шуда буд. Ин Wi-Fi 124, Club 03 ва ғайраҳо. Хоб, айни ҳол ба мо Wi-Fi 504 Club, яъне ки ба мо ҳамин дар кор ҳаст. Мо ҳамаи он командаҳоеро ки дар боло нависодем, як бор дигар онҳоро менависем. net lan show profile. Хоб, баъде ки нависондем, нохунак ҳӯй мекунем. Дар даруни нохунак номи ҳамин Wi-Fi-ро менависем ва баъди вай менависем key, баробар мемонем ва clear, баъдан энтерро зер мекунем. Чуноне ки мебинед дар ин ҷо дар қисмати security settings ба мо key connect дар кор, ки дар рости ин ҳамон коди Wi-Fi ҳаст. Яъне ки key connect ин ҳамон коди Wi-Fi ҳаст. Мо инро копировать мекунем ва вставид мекунем. чуноне ки мебинем, агар мо коди хато занем намешавад. Так, айни ҳол ман ба ин Wi-Fi тавассути Ethernet, яъне ки сим подключа шудагӣ ҳастам ва ман наметавонам ки ҳозир тавассути Wi-Fi-ашам низ подключиам, барои ки ман аллакай подключи шудагӣ ҳастам. хоб дӯстон, ҳамин хел мо метавонем пароли Wi-Fi ҳоеро ки дар компютер подключи шудагӣ буд, аммо фаромӯш карда будем, биёбем. ба канали мо обуна шавед ва фикри худатонро дар коммент нависед.